Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикои Акай Абдулло. Раҳмат, ки подписатсия мекунед, лайк мемонед, комментария менависед ва мо бовар карда билет мехарем. Ҳаматунда ҳурмат, раҳмат. ҳозир мо аэропорти Внуковада қарор дорем ва мехостем хабарҳои хушро шумода бирасонем. Билетҳо арзон шудааст. Аз Москва Душанбе аз 7000 ва аз Душанбе Москва 18000 аст. ҳозир мо билетҳои Москва Душанбе аз 7000 то 11000 аст. Москва Кулоб аз 7000 то 10000 аст. Москва Худжанд аз 12000 то 13000 аст. Душанбе Москва аз 18000 то 27000 аст. Кулоб Москва аз 18000 то 24500. Худжанд Москва аз 23000 то 25000 аст. ва Акай Абдулло шумода маълумот метавонад. Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки ҳар як видеои мо да комментариҳои беҳтарин, суханҳои беҳтарин менависед. Ҳамат миннатдорум бошен. ва дина видео партофта будем аз сабабе ки билетҳо арзон шид, хостем шумо да хабардор кунем барое ки кадоме ки возможности билетгирӣ дошта боша барвақттар бигира хубтарай. баъд мо да занг мезананд, мисол ҳозир билетҳои дастрочни арзонтар шидагие бигем охири моҳ да қимат, барое ки ҳама расчёти ида гирифтестай. ҳамн сабаб мисол наздики ид баъди якам диюм вобшим қиматтарай. ай ҳозир дастрочниҳо баъзе числошда 7000 Москва Душанбе ёки Москва Кулоб. мисол шумо занг мезанед, числотонро нагена, вақте телефон мекунен биген ки билети 7000 кадом числода ҳастай. номерое ки мемонам Акай Нозим додарам ҷавоб метия барои билет гирифтан, мегатон ки кадом числодай. ва баъдан барои одамое ки бор рӯй кардагиян, бахшиш бор рӯй карданиян, одамое ки возвращение гирифтаниян ва одамое ки документ надоранд барои аэропорт омадан, дар ватсап менависед. иншааллоҳ бародарон номерошон ҳастай, роҳитон мекунам, гап мезанем хатчон. иншааллоҳ ки бор боша роҳӣ мекунам, возвращение дам дастшон мераса ёки барои аэропорт даровардан. ҳамеқа хушхабар боше ҳаматон. иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки бо хабарҳои нав расонем. гап нест. салому алейкум Абдулло, як бор дига брат. мақсад гузаштем саат саломат. дуруми самолётем бачаҳои бедокумент обращаться кунен. Абдулло брада хизмат мекуна. инҷа бачаҳо сухан кард, мақсад бедокумент будем гузаронона. гузаштем на дуруми самолёта шиштем. дар амони худо хайр, мо парвоз дорем.